ҳарчанд фасли зимистонро на ҳар кас фасли сайру сайёҳат медонад, аммо ҳастанд боз маконҳое ки танҳо дар зимистон зеботар ва ё бо шаклу намуди нав ба назар ҷилва медиҳанд. табиати дилхоҳ мавзеъ дар ҳар фасли сол, махсусан тобистон ва зимистон, қариб ки ба куллӣ тағйир ёфта, ба бинандааш манзараи нав ва қадре шинохтанашавандаро эҳдо мекунад. имрӯз маконе ки мо дар барномаи навбатӣ ба он ҷо меравем, ҳамчун минтақаи зебоманзари сайёҳӣ миёни сайёҳони дохилу хориҷ шинохта шудааст ва аксаран баҳору тобистон сайёҳон ба он ҷо мераванд. хатсайри сайёҳии мо низ ки дар фасли сарди зимистон сурат мегирад, ва ҷиҳати дар роҳҳои лағжонаку аз борону барф лоишуда ва барфпӯш роҳ рафтан лозим меояд, дараҷаи душвориашро каме зиёдтар гардонидааст. деҳаи ҳакимӣ охирин деҳаи дараи Қаратоғ буда. аксаран сайёҳон то ба ин деҳа бо нақлиёт омада, минбаъд пиёда масофаи 6-7 километр роҳро тай карда то ба Темурдара мерасанд. хатсайри имрӯзаи мо низ ҳамроҳи 8 нафар сайёҳони дохилу хориҷ дар ҳамкорӣ бо ширкати сайёҳии Дургард сурат мегирад. биандагони азиз, инак пас аз тай кардани бештар аз 75 километр роҳҳои ноҳамвори кӯҳӣ расидем ба деҳаи ҳакимии ноҳияи шаҳри нав. бояд гуфт ки ин деҳа аз ҳама деҳаи охирини хатсайри мо аст. хуб биандагони азиз, моро ҳамроҳ бошед, меравем. ҳамин тавр бо роҳбаладии роҳбалад хатсайри сайёҳии варзишии мо оғоз гардид. дар навбати аввал мо аз дарёчаи хурдакаки деҳаи ҳакимӣ гузашта тавассути роҳи ноҳамвори дараи Қаратоғ ба тарафи Темурдара раҳсипор шудем. тавре медонем, дараи Қаратоғ яке аз мавзеъҳои сайёҳатбоби ҳудуди шаҳри Турсунзода ва ноҳияи шаҳри нав буда, релефи ноҳамвор ва гуногунии табиати он таваҷҷӯҳи ҳазорон нафар сайёҳони дохилу хориҷро ба худ ҷалб намудааст. ин буд ки ҳар қадаре пештар мерафтем, зиёдтар манзараҳои наву ҷолиб ба назар намудор мешуд. воқеан ин ҷо маконест ки сари ҳар як гардиш тамоман манзараи дигар падидор гашта, кас аз диданашон ва шунидани садои дарёчаи пуртуғиёни шафати роҳ ҳаловат мебарад. дар ин ҷо мебоист ки аҳли хатсайр тавассути ин пули ларзонак ба тарафи дигари дарёи Қаратоғ гузарем. роҳ рафтан болои кӯпруки баробари қадамзаниятон дар ҳаракат буда каме душвор ва тарсовар аст, махсусан ҳоло ки бо сабаби борон тахтаҳои кӯпрук лағжонак шудаанд. роҳи мо минбаъд лаблаби дарёи Қаратоғ ба болотар, аниқтараш ба нишебии ин кӯҳ расид ва акнун лозим меомад ки ба доманаи кӯҳ бароем. ҳарчанд барф дар гирду атроф кам ҳам бошад, бо маълумоти роҳбалад дар доманаи кӯҳ офтоб намерасад ва бо эҳтимоли зиёд пас аз баромадан ба доманаи ин кӯҳ барф ҳам зиёдтар хоҳад шуд.
тавре роҳбаланд ба мо гуфт, то ба ин ҷо қариб нисфи роҳро тай кардаем. барои ҳамроҳони мо, ки аксаран нафарони аллакай дар чунин хатсайрҳо иштирок кардаю таҷрибадор буданд, баромадан то ба доманаи ин кӯҳ он қадар ҳам душвор набуд. пас аз баромадан ба доманаи кӯҳ, аллакай манзараҳои атроф дар назар хурдтар шуда, ба чашм меғунҷидагӣ шуданд ва акнун бо як нигоҳ мумкин буд, ки қисми зиёди дараи Қаратоғро то он ҷое, ки манзараҳо пушти кӯҳҳои бузургтар пинҳон мешаванд, тамошо кард. дар ин ҷо, ки аллакай роҳ нисф шуда буд, ҳамроҳонамон каме истироҳат карда, расмҳои хотиравӣ гирифтанд. тавре чашм дошт будем, сар карда аз ин ҷо роҳи мо ва умуман манзараи тарафи дигари водӣ дар иҳотаи барф қарор дошт. каме роҳ рафта, бо тавсияи роҳбаланд мо ба пойҳои худ пойбандҳои махсуси сайёҳӣ ё худ ба истилоҳ гамаш пӯшидем, то барф ба дохили пойафзол надарояд. минбаъд хатсайри мо бо роҳи пурбарфу пастиву баландиҳои зиёд ва инак Темурдара пеш мерафт. воқеан ҳам сайёҳии варзишӣ пеш аз ҳама як намуди сайёҳии дастаҷамъона ва омехта мебошад, ки бо ёрӣ ва боварӣ ба ҳамдигар асос ёфта замина барои барқарорсозии риштаҳои дӯстӣ мегардад. ин буд, ки ҳарчанд дар аввали роҳ ҳамроҳонамон хомӯшона роҳ мерафтанд, ҳоло бошад суҳбаткунон аз ҳар бобати сайёҳатҳои пештараашон ба ҳамдигар нақл мекарданд. пас аз тай кардани бештар аз 1 километр роҳ ба яке аз шохобҳои дарёи Қаратоғ расидем. бо ёрии ҳамдигар аз дарёча гузашта, бо шавқу рағбати зиёдтар, ки ина қисми зиёди роҳ тай шуда буду мебоист пас аз 2 километри дигар мо ба Темурдара мерасидем, нерӯи тоза гирифта теппаи навбатӣ дар пеш истодаро баромадем. манзарае, ки пас аз баромадан ба болои теппа пеши назарамон падидор шуд, хеле ҷолиб буд, зеро аллакай дар ин мавзеъ гӯё баҳор шуда бошад. аз зери барфи ҳанӯз об нашуда сабзаҳо ва гулҳои навруста бо оби борон бо тароват ҷилло медоданд. ҳатто сангҳои табиати ин ҷо манзараи водиро мукаммал ва зинда мегардониданд. арчаҳо ва дарахтони гуногун ҷузъи дигари пуркунандаи табиати ин мавзеъанд. тавре мегӯянд, он ҷое, ки об ҳаст, ҳаёт ва ободиву сабзу хӯрамӣ низ ҳаст. тавре маълум гардид, каме болотар аз ин ҷо кӯли Темурдара ҷойгир шудааст. воқеан ҳам вақте аз миёни сангҳои хурду бузург гузашта болотар баромадем, моро кӯли яхбастае дар оғӯши дараи барфпӯш пешвоз гирифт. мебоист, ки мо болотар аз он ҷое, ки дарёчаи аз кӯҳ ҷорӣ мешуда ба оби кӯл мерезад, биравем. бо ин мақсад мо қадқади доманаи кӯҳи шафати кӯл роҳ паймуда ба саргаҳи он расидем. ин маротибаи сеюм аст, ки тавассути хатсайрҳои сайёҳӣ ҳайати эҷодии телевизиони сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ ба Темурдара меоянд. воқеан ҳам дар ҳар фасли сол, тобистону тирама ва инак зимистон, табиати мавзеъ ба тамом дигаргуна мешавад. манзараи дараи сабзпӯш ва кӯли нилгунро, ки ҳамин гуна дар хотири ҳазорҳо нафар сайёҳ нақш бастааст, бо ин манзараи зимистони ҳамин мавзеъ муқоиса кунем, аз зиёд дигаргуниҳо доштанаш тамоман манзараи наву ҷолиберо кашф хоҳем кард. вақти он расидааст, ки хатсайрҳои сайёҳӣ дар Тоҷикистон, ки метавон дар як вақт манзараи 4 фасли солро дарёфт кард, танҳо мавсимӣ ба роҳ монда нашуда, дар дигар фаслҳои сол низ бо фароҳамоварии шароит ташкил намуд. биандагони азиз, инак расидем ба нуқтаи ниҳоии хатсайри имрӯзаамон, ки дар яке аз мавзеъҳои зебоманзари ноҳияи шаҳри нав, аниқтараш дар мавзеи Темурдара ба поён мерасад ва дар ин ҷо тавре шоҳид шудем, як кӯли хеле ҳам зебо доман густурдааст дар миёни кӯҳҳои барфпӯш. ҳоло бошад каме истироҳат мекунем, чой менӯшем ва пас он ба шаҳри Душанбе бармегардем. биандагони азиз, барномаи мо ҳанӯз идома дорад, моро ҳамроҳ бошед.
барф дар ин мавзеъ аллакай нисбатан баландтар то 20 сантиметр буд. минтақаи сайёҳии Темурдара дар баландиҳои то 1970 метр аз сатҳи баҳр баланд ҷойгир буда, бо масоҳати 300 гектар ба ҳудуди асосии парваришгоҳи кӯли Темурдара шомил мешавад. имрӯз мо ба кӯли Темурдара омадем. Тақрибан 5-6 километр роҳро тай кардем. Дар поён барф қариб ки набуд. инҷо бошад, тавре мебинед барф зиёд аст. хатсайри мо дар аввали роҳ нисбатан осон буд, пас он каме душвортар шуд. моро дар сафар инчунин меҳмонон аз Русия низ ҳамроҳӣ мекунанд. буду ҳавои ин ҷо каме тағйирёбанда аст. дар аввал танҳо борон буд, ҳоло бошад барф ҳам борида истодааст. умуман кӯли Темурдара миёни сайёҳон хеле маъруф аст ва махсусан ин ҷо ҳангоми тобистон хатсайрҳои сайёҳӣ зиёд ташкил мешаванд. худи кӯл дар баландии бештар аз 1950 метр аз сатҳи баҳр ҷойгир шудааст. ҳоло дар ин фасл сатҳи оби кӯл хеле поён фаромадааст. дар тобистон сатҳи об то ба 10 метр боло меравад. солҳои охир ҳарчи бештару бештар сайёҳони хориҷӣ ба Темурдара меоянд. омадани сайёҳони хориҷӣ албатта хуб аст, аммо беҳтарин мебуд ки сайёҳони дохилӣ низ ҳамватанонамон бо минтақаҳои сайёҳии мамлакат ошноӣ пайдо мекарданд, барои он ки онҳо дар ҳақиқат ҳам хеле зебо ҳастанд. одамон аз дигар мамлакатҳо маблағи зиёд сарф карда ба ин ҷо меоянд ва ё ҳамин гуна бо хараҷоти зиёд ҳамватанонамон ба хориҷа мераванд. мо бошем дар ватани худ ҳастем. аз ин рӯ лозим аст ки хубтар бо минтақаҳои зебои ватани худ шинос шавем. кӯли Темурдара бошад, дар ин росто яке аз мавзеъҳоест ки фикр мекунам бояд ҳар як нафар ба ин ҷо биёяд. парваришгоҳи кӯли Темурдара ба сохтори ҳудудҳои табиӣ махсус муҳофизатшаванда мансуб мебошад. тавре аз суҳбат бо роҳбалад дар мавриди табиати мавзеъ ва гуногунии биологии он маълум шуд, дар ин ҷо ҳайвоноту паррандагони зиёде зиндагӣ мекарданд. ба ин ҷо дар фасли зимистон сайёҳон ба шикор ҳам меоянд. албатта барои ин иҷозатномаи махсус ҳам мегиранд. дар ҳудуди мавзеъ ҳайвоноти гуногун сукунат доранд ба монанди хирс, хук, харгӯш. аз касе шунида будам ки оҳу ҳам дар ин ҷо ҳаст, лекин худам то ҳол надидаам. ҳангоми истироҳат мо ҳамроҳи сайёҳони хориҷӣ суҳбат намудам. манзурашонро дар бораи хатсайри имрӯза ва умуман таъссуроти бардоштаашонро аз омадан ба Тоҷикистон фаҳмидем. салом алейкум. номи ман Алексей аз Калининград ҳастам. ман чӣ гуфта метавонам дар бораи хатсайри имрӯза? ҳаминро ки муҳаббат аз нигоҳи аввал аст. ба ростӣ мафтуни зебоиҳои ин минтақа шудам. бо ин хатсайри ҷолибу хотирмон омада бо дилпурӣ метавонам бигӯям ки дар Тоҷикистон чунин кӯҳҳои баланд бешуморанд. ин маротибаи шашум аст ки ба Темурдара меоям ва бовар дорам ки ин охирон сафар нахоҳад буд. албатта тавсия медиҳам ки ҳамагон тарзи ҳаёти солимонаро пеша кунем. ман зиёда аз 1 сол мешавад ки дар Тоҷикистон ҳастам ва нақша дорам ки бештару бештар дар ин гуна хатсайрҳо иштирок кунам. зеро фикр мекунам аз тарафи ман хунукназарӣ мешавад ки дар Тоҷикистон бошаму зебоиҳои дигари кӯҳҳоро барои худ кашф накунам.
номи ман Игор аз Волгоград ҳастам. ба Тоҷикистон ҳамчун сайёҳ омадам. хеле бароям дидани кӯҳҳои баланду осмонбӯс ҷолиб аст, чун худ дӯстдори кӯҳҳо ҳастам. боду ҳавои инҷо хеле тоза аст. ба нишебиҳо албатта баромадан мушкил буд барои ман. роҳҳои пурбарф ва лағжонак зиёд буданд. аммо ҳоло каме истироҳат кардем, хӯрок хӯрдем, чойи гарм нӯшидем, боз қувваамон дучанд шуд. маротибаи аввал аст ки дар кӯҳҳо ҳастам. ба душанбе ман 13 феврал омадам ва нақша дорам охири ҳафта самти сайёҳати худро иваз карда ба шаҳри Хуҷанд равам. рӯз аллакай аз нисф гузашта буд ва акнун мебоист ки торик нашуда боз ба душанбе баргардем. ҳама дастаҷаъмона лавозимоти худро ғундошта барои покиза нигоҳ доштани мавзеъ партобҳои худро ҷамъ кардем ва инак ҳама гирд омада барои расми хотиравии гурӯҳӣ дар охир расм гирифтем. аз чеҳраи ҳамагон маълум мешуд ки сайёҳати имрӯза барояшон писанд омадааст ва дербоз ин хотира дар ёдашон боқӣ хоҳад монд. бинандагони азиз мехоҳед ки истироҳати бофароғат ва табъи хуш барои оғози ҳафтаи корӣ дошта бошед. пас ба шумо низ тавсия медиҳем ки ба сайри кӯҳҳои барфпӯш раведу бо дӯстону наздиконатон якҷоя ҳаловат баред.